ҳамасола дар ҷаҳон 12 апрел ҳамчун рӯзи кайҳонавардон таҷлил карда мешавад. соли 1961 дар ҳамин рӯз инсоният аввалин бор ба фазо парвоз намуд ва ба даври замин гардиш кард. юрий гагарин, кайҳонаварди 27-солаи рус, дар ин рӯз бо киштии кайҳонии Восток дар муддати 89 дақиқа заминро давр зад. ба хотири хизматҳои юрий гагарин дар соҳаи кайҳонавардӣ ва аҳамияти нахустпарвози инсон дар фазо 12 апрел рӯзи ҷаҳонии кайҳонавардӣ номида шуд. адабиётшиноси тоҷик, дорандаи ҷоизаи ба номи Абабдуллоҳи Рӯдакӣ Шарифҷон Ҳусейнзода дар ҳамин рӯзи соли 1907 таваллуд шудааст. фаъолияти адабиётшинос асосан ба ду роҳ ҷараён ёфтааст. мақолаҳои зиёди танқидӣ ва адабии Шарифҷон Ҳусейнзода дар китобҳои баҳс ва андеша, гуфтор аз ганҷи сухан, ангезаи меҳр, каломи манзум ва 17 мақола гирд оварда шудаанд. мавсуф муаллифи зиёда 300 мақолаи илмию методӣ мебошад, ки дар маҷаллаҳо ва китобҳои дастаҷамъӣ ба таб расидаанд. Шарифҷон Ҳусейнзода соли 1986 дар синни 79 солагӣ аз олам даргузашт. Дуоздаҳуми апрели соли 1912 таърихшиноси тоҷик, профессор, академики Академияи илмҳои Тоҷикистон Баҳодур Искандаров ба дунё омадааст. ном бурда роҷеъ ба илми таърихшиносӣ тадқиқотҳои густурда анҷом додааст. ин муаррихи шинохта муаллифи як қатор китобу мақолаҳои илмӣ ва илми оммавӣ мебошад, ки дар онҳо дар бораи пайдоиш ва тамаддуни халқҳои гуногун, фарҳангу маданият, илму маърифат ва дониш маълумот дода шудааст. Баҳодур Искандаров соли 2004 дар синни 92 солагӣ аз олам даргузашт. нависанда ва рӯзноманигори тоҷик Ибод Файзулло низ дар ҳамин рӯзи соли 1935 таваллуд шудааст. асарҳои нависанда аз соли 1958 нашр шуда беҳтарин очерку ҳикояҳо ва қиссаҳояш дар маҷмуаи роҳҳои зиндагӣ гирд оварда шудаанд. баъдан нависанда очеркҳои рӯ ба офтоб, садоқат, маҷмуаи мақолаҳои публисистии Гулхани дӯстӣ, маҷмуаи ҳикояҳои Падарам ва фарзандам, маҷмуаи очеркҳои Ошёни баланд ва повести бачагонаи қиссаи Бешаи сабзро ба таб расондааст. Ибод Файзулло соли 2003 дар синни 68 солагӣ дунёро падруд гуфт. Яксад 94 сол муқаддам дар ҳамин рӯзи соли 1823 намоишноманависи рус, узви вобастаи Академияи илмҳои Петербург Александр Островский таваллуд шудааст. ӯ дар донишгоҳ дар риштаи ҳуқуқ таҳсил кард, аммо баъдан ба намоишноманависӣ рӯй овард. Александр Островский тақрибан ҳар сол як намоишномаи таърихӣ менавишт ва дар он вазъияти ҷомеаро тасвир мекард. ӯ таъсири зиёде ба театри Россия гузошт ва бузургтарин намоишноманависи рус дар давраи реализм қаламдод мешавад. асарҳои машҳури Александр Островский мусаввараи оилавӣ, ҳодисаи ғайриинтизор, субҳи одами ҷавон, ҷангал ва қурбонии охир мебошанд. ин нависандаи рус соли 1886 дар синни 63 солагӣ аз олам даргузашт.